салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хонаи фурӯшӣ ҳастед бародаро. 8 сотик замин дора. дар хона калидор, бания, ҳоҷатхона, анҷомхона, ошхона дора бародаро. хона қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, айраҳи Главни 200 метр дуртар ҷойгирай. нақша 120 мега. хайдори аниқ боша биё ай пеш бина мега. савдо мекунем. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақами рӯи экран дар зан занед, маълумоти паратара аз соҳиби хона дастрас кунед ва дастгирии моро бародаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбатӣ бародаро. ваз 2306 соли 2001. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро находуай ҷошта заводил мешавад. мато коробка ходовиш создай 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нарша 8500 мега. хайдори аниқ боша бо камтар муомила дорад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экран дар зан занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро. ваз 2110 ҳастад, ки камютар дар пирсиягӣ будан. соли 2001. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро мошини тоза, мато коробкаи ходовиш 100%, задагӣ писдагӣ надорад. 4 дар электропакет, 4 диска баллони нав, мотор 1.6 16 клапанаи приори ҳастад бародаро, ки ремин кана мега, мотор намезанад. састаниш бениҳоят хубай, тоза, ягон камбудӣ надорад. мешини ҳай мекунед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 17 мега. марҳамат бародари мошинхар, рақамҳои рӯи экран дар зан занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. лада приора. соли 2010. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин чӣ хеле ки мебинед, састаниш ҳамин хелай, краскаш тоза, салон тоза, мотор коробка ходовиш соз, то ахири сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарша 35 мега. хайдори аниқ боша биё ай пеш мега бина. ҳайкана савдо мекунем назди мошинда. касоне ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар зан занед, маълумоти дигаре аз соҳиби мошин дастрас кунед. опел астра f, яъне хечибег ҳастад, ки солиш 94. сӯзишвориш газу бензин. кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. соҳиби мошин мега бародаро, ки мошин камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 24 мега. ягон мошинхар боша бо савдо дора мега. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои рӯи экран дар зан занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед.
Opel Vectra A солиш 92 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6 коробкаш механик, ҳолаташ сода мега. Мошин нахадвай ҷошта заводӣ мешуди бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 15 мега. Марҳамат, касоне ки харидори аниқ ҳастед, илтимос беҳда занг назанед. Харидори аниқ бошед, рақами рӯй карда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.